Моҳи Мавлуди Набавиро барои аҳли ин хонадон, барои аҳли ин маҷлис, маҷмӯан аз барои ҷамии умматони ҳабиби дилҳо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам табрик ва таҳният мегӯем. Ба Худо қасам, чӣ ҷои шахсое ки зинда ҳастанд, чӣ ҷои мусалмоное ки Худованд имконот шуда додааст, ки барои охирати худ чо тӯша буған доранд. Олами арвоҳ, олами барзах ҳам ин моҳа дӯст медоранд, ба хотири он ки боқимондаҳошон, фарзандошон, қавмошон дар ҳақшон дуо мекунанд. Ҳамонро мунтазири ҳамин моҳ ҳастанд бесаброна. Дуо бештару зиёдтар мешавад. Бубинед, ҳаминро таҷриба кардем, ки дар ҳамин моҳи Мавлуди Набавӣ мардум як таконе мехӯранд. Дар моҳи Мавлуди Набавӣ дар бораи пайғамбар суҳбатҳо зиёдтар мешавад, салавот зиёд мефиристанд, наътҳо бештару зиёдтар гуфта мешаванд. Лозим ҳам ҳаст ҳамин чиз барои мо. Қадри зара заргар мешиносад. Барои он ки ба тариқи бояду шояд пайғамбарро дӯст бидорем, ба ҳаққи хизматҳову заҳматҳош бирасем, бояд бишиносемаш, бидонем чӣ пайғамбаре буд, барои мо чӣ хадамоте кардааст. Валлоҳи, агар ба шарти тамоми ҳаёт ягон сонияша зоеъ накунем, шабу рӯз салавот бифиристем ба Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, шукронаро адо карда наметунем. Як бубине, аз барои Худо олама як бубине, ин рафтору кирдороро бубине. Дини муваҳҳидӣ, дини яктопарастӣ, ақидаи бузург, дини покиза, зиндагии пок, тамиз, ҳамаш ҳамин ислом аст. Ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд. Кӯдаке ки модар таваллуд мешавад, як ҷо ақлш мегирад, дастшӯиро ҳатто намедонад. Ҳамин тавассути оинаи нилгун аз Россия ва аз Евроньюс, ай ҳамаи ҷо тариқаи шистани даста барои мардум таълим медоданд, ки дар ҳоле ҳамин коронавирус омад, ко даста бишӯй. Мусулмонон мебинанд, хандашу мебинанд. Барои моро як амри муқаррария шистани даст. Ай хобам бихезем, даст мешӯем, пешаи намоз даст чӣ ки вузӯи пурра мекунем, пешаи хӯрок дастора мешӯем, баъди хӯрок дастора мешӯем. Барои моро як кори муқаррарӣ аст. Тааҷҷуб мекунем, ки ё чӣ қадар иқа вақта сарф мекарда бошанд, ҳо дастора биша ки байни чирикҳоро маск куне. Ой, барои моро амри муқаррарӣ ай, аммо як заррае андеша намекунем, ки ох, ин худ ба худ наомадааст ку. Ба ҳамин таълимоти пайдарпайи ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мардум соҳиби ин кор шуданд. Замоное буд, ки азбаски мардум оли одат накарда буданд ба шистани даст, ҳазрат ба хотири он ки дастошу покизаву тоза боша, лабу даҳано тозаву покиза боша, таъкид кард, ки касе агар гӯшти шутур хӯрд, гӯшти шутур хӯрд, вузӯи нав бигирад. Дар ривояте омадааст, ки касе агар ҳамин хӯроки дар алов пухтагира, ҳар гӯште боша, агар хӯрд, вузӯи нав бигирад. Аммо баъдан вақте ки мардум дигар мусалмон шидан, алҳамдулилло, ақида дар дохили вуҷуд шуд, омад, пешаи таом даст мешустанд, баъди таом даст мешустанд, ҳамин худаш ҳукмш мансух шуд. Ба ривояти он ки ҳазрат мега, як сағала гирифта, хӯрда хӯрда рафта, дастои ношуста намозша хунд. Бибинед, ба Худо қасам, тамоми дунё қарздори ислому қарздори Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Ҳамин қадар пайғамбари бузург дорем. Воқеан пайғамбари мо бузургтарин пайғамбари Аллоҳ аст. Чӣ ҷои махлуқҳои оддӣ, ягон пайғамбара дар паҳлӯш гузошта намешавад. Аммо барои он ки мабодо мо мағрур нашавем, нагем, ки охи мора фардо рӯзи қиёмат шафоаткунандамо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ибодати Худоро тарк накунем. Ҳазрат таъкиди дар таъкид мо шуморо ба ибодат даъват кардааст, ки о ҳар кадмот пурсида мешавед. Вало тазиру возиратун визра ухро, ҳеҷ кас бори гуноҳ як каси дигарро ба гардан намегирад. Бубине, алҳамдулилло, мо медонем, ки агар чанде аз рӯи таърихи буромад мусулмонҳо ай ҳама охир ҳастанд, фардо рӯзи қиёмат ба шарофати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам авваланд. Фардо рӯзи қиёмат қабл аз дигар умматҳо муъмино дохили ҷаннат мешаванд. Фардо рӯзи қиёмат қабл аз дигар қавму миллатҳо мусулмоно соҳиби шафоат мешаванд, яъне ки шафоат карда мешаванд, ба раҳмати Худо ноил мешаванд. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: نحن الآخرون السابقون. Мо аз рӯи бурмад агар чанде охирам бошем, фардо рӯзи қиёмат собиқ аз ҳама ҳастем. Аммо ягон мусалмони воқеӣ мағрур намешавад. Медонанд, ки панҷ вақт намоз фарзи илоҳиай, медонанд, ки ғайри намозҳои фарзӣ намозҳои суннат аст ва касе ки дидаву дониста қасдан суннати пайғамбарра тарк мекунад, фардо рӯзи қиёмат аз шафоаташ маҳрум мешавад. Рӯзашуна мегиранд, аз ҳаром парҳез мекунанд. Дидае, ки мусалмоно мисли яҳудиён намегӯянд, ки мо бандаҳои хосаи Парвардигор ҳастем, барои моро оташи ҷаҳаннам ҳаром аст. Дидае, ки мусалмоно мисли насрониё намегӯянд, ки пайғамбари мо омад, гуноҳи ҳамамона харид, халос, дига акбо дига тоза шидагир. Не, мусалмоно мегӯянд: мо мустаҳиқи оташи ҷаҳаннамем. Агар Худованд ҳидоят мо накунад, агар фардо рӯзи қиёмат Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам шафоат мо накунад, вой ба ҳол бо ки агар муноқаша шавем, агар ба ҳисобу китоб кашида шавем, ҳалок мешем. Зеро пайғамбар моро тавсия кардааст: من نوقش هلك. Касеро ба ниқош мекашанд, ҳалок мешавад. Аз куҷо мо фаҳмидем, ки агар ба шарти тоату ибодота накардем, фардо аз раҳмати Худо маҳрум мешем, аз шафоати пайғамбар маҳрум мешем? Ҳазрат то охирон лаҳзаи ҳаёташ таъкиди дар таъкид мо шуморо даъват кардааст, ки ҳо, ҳуштона дар сарту бигиред. Дар хабар омадааст, ҳадиси саҳеҳ аст, ҳадиси Имом Бухорӣ аст. Мега, Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам болои кӯҳи Сафо буромад, гуфт: يا معشر القريش، اشتروا أنفسكم، لا أغني عنكم من الله شيئا. Э қавми Қурайш, гуфт. Қурайш ака сарвари арабанд, Қурайш ашрофзодаҳои арабанд, Қурайш қабилаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламанд. Ҳуштона дар сарту бигире, гуфт, ҷонтона дар ҳамин дунё худтон бихаред. Худое накарда, агар бо гуноҳҳои вазнин аз дунё рафте, фардо рӯзи қиёмат аз дасти ман дига коре сохта нест. Баъдан ҳазрат ҳалқара тангтар кард, гуфт: يا بني عبد مناف، لا أغني عنكم من الله شيئا. Э фарзандои Абдуманоф, шумо нагӯед, ки мо амак амакбачаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастем, мо хеши табори наздиктаринаш ҳастем. Ҳуштуна дар сарту бигире, ки фардо рӯзи қиёмат агар Худованд аз шумо хушнуд набошад, шафоати ҳеҷ пайғамбар ба дарту намехӯрад. Агар Худое набошад зи бандаи хушнуд, шафоати ҳама пайғамбарон надорад суд. Баъдан ҳалқара боз тангтар кард, боз тангтараш кард, гуфт: يا عباس، لا أغني عنك من الله شيئا. Э Аббоси амаки пайғамбар, ҳушта дар сарат бигӣ, ман тара дӯстат медорам. Ҳазрат амакҷонаш мегуфт, аммоҳ мегуфт. Ҳамо гуфт: ҷавобу саволта худат мекунӣ дар пеши Парвардигор. Агар Худое накарда фармони Худоро набурдӣ, пага аз дасти ман дига ҳеҷ кор намеояд. Баъдан ҳазрат ба амаш Сафия муроҷиат кард, ки мабодо гумон накунад, ки хай, ӯ Аббос мардакай, шояд занако мақсад, ки занако ана заифтар ҳастанд, пишти моро мегирад. Гуфт: يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا أغني عنك من الله شيئا. Ҳушта дар сарат бигӣ, омодагита бигӣ, тӯшаи охирата ҳамроҳат бигӣ, ки дига пагаи дасти ман ягон кор намеояд. Баъдан ҳазрат ба нури ду чашмаш, азизтарини фарзандош Фотимае, ки мегуфт: Фотима ҷигаргӯшаи ман аст, ба Фотима муроҷиат кард, гуфт: يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، سليني ما شئت من الدنيا، لا أغني عنك من الله شيئا. Э Фотима, э нури чашми Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ҳамин дунё чизе мехоҳӣ, аз ман талаб кун. Агар имкону илоҷи ҳамонро пайдо кардан дошта бошам, барот пайдо мекунам. Аммо ҳушта дар сарат бигир, эҳтиёт ки, ки фардо рӯзи қиёмат саволу ҷавобта дар пеши Парвардигор худат мекунӣ. Аллоҳу акбар! Ҳамин сабаб шуд, ки алҳамдулилло имрӯз дар дунё миллати муваҳид мусалмоно ҳанд, миллати ба тоату ибодат мусалмоно ҳастанд. Ман як интервю як раввини яҳудиро гӯш кардам. Охир мега: шумо чӣ мегӣ? Тасаввур кунед, ки мусалмон дар ҷое боша, ибодати Худоро мекунад. Он намозе, ки ӯ мехонанд. Робитаи банда ба Аллоҳай, ба Холиқ, ба Создатель. Ҳамун 5-10 минуте ки оно намозшуна мехонанд, бо Парвардигоршон робита кардестиянд. Дар аэропортай, дар қади кӯчаҳай, дар вақти корай, дидае ки ҳамун вақти намоз шушид, ҳамаро тарк мекунанд, намозакшуна мехонанд, бо Парвардигор ҳамун рӯз робита барқарор мекунанд. И дар кадом халқи миллат ҳастай? Ҳеҷо нестай. Барои чӣ мекунем? Ӯ барое ки таъкидои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар гӯшмон ҳастай. Мо амри Пайғамбарро ҳалқаи гӯш кардагием, мувофиқиш амал мекунем. Барои ҳамин, иншоаллоҳ, ҳамун мардуми баргузидаро моем, мардуми пешрава моем. Фардо рӯзи қиёмат аксари аҳли ҷаннат ҳам ташкил мекунем. Қабл аз дигар мардумам Худои Таоло моро вориди ҷаннат мекунад. Ҳазрати Мавлавӣ дар Маснавии шарифаш як қисса овардааст. Буду муъмину тарсо, магар ҳамраҳӣ доштан бо ҳам дар сафар. Боре, мега, як яҳудӣ, як насронӣ, як мусалмон шарики раҳ мешаванд. Ҳар се ҳамроҳ ки ҷои сафар мекунанд. Чун расиданд он се ҳамраҳ манзиле, ҳадяшон овард ҳалво муқбиле, нони гарму саҳни ҳалвои асал бурд, он ки дар савобаш буд амал. Дар як корвонсаро рафтан, ҷо гирифтан. Як шахси муқими ҳамуҷа дид, ки мусофиран. Охи, мусофир мардума мефаҳми ку, либосош ғуборолуд, сара даҳанаш пари чанги хок. Пеш мошин набуд, ки катагӣ карда бираванд. Дар болои хара асп мечоро пиёда сафар мекарданд, дар хара асп мерафтанд. Ай хонаш рафт, ами як косада ҳалво гирифт, дар болош як нони дигар ҳамита пару хобонду гирифт, овард, гуфт: «Ҳамира бихӯрӣ». Тухма буданд он ду бегона зи хур, буд соимрӯз он муъмин магар. Яҳудиву насронӣ қадқадира хӯрда хӯрда омадиян, шикамбошу сер. Ай мусалмони бечора рӯзадор будай. Ба хотири он ки мабудо ягон луқмаи шубҳанока қатъи ҳами шарикои нобаҳангомам нахӯрам, бечора рӯза гирифта будааст. Чун намози шом он ҳалво расид, буд муъмин монда дар ҷӯъи шадид. Ҳамин вақти намози шомамро овардастуш, вақти ифтор. Онда кас гуфтанд: «Мо аз хӯр пурем, имшабаш бинҳему фардояш хӯрем». Ӯ яҳудиву насронӣ гуфтанд: «Шикамому серай, ҳамин ҳавлора зебиш, саҳарай завтраки хуб мешавад, мемонемш, саҳар мехезем, завтрак мекунем». Гуфт муъмин: «На ки мо худ сетанем, чун хилоф афтод, пас қисмат кунем». Мусалмон гуфт: «Бачои тари накунем, охи ман гишнаём, шумо мақсад шикамту серай, ман рӯзадорам, охи ҳаққи се касай. Модом ки байну ихтилоф ғалтид, мегирем, се ҳисса тақсимаш мекунем, ҳар кас ҳиссаи хича бигирад. Ҳар ки хоҳад, қисми худ бар ҷон занад, ҳар ки хоҳад, то саҳар пинҳон кунад. Ина шумо ки сере, моне, завтрак кунӣ саҳар, ман гишнаи вози мехӯрам ҳақма». Марваро гуфтанд: «Зин ҳикматгарӣ, қасди ту ин аст, то танҳо хӯрӣ?» Гуфтанд: «И приёмои ту намешавад. Ака ӯ як коса чӣ киро дорад, ки се ҳисса тақсимаш кунем? Гап якта, тамом. Мемонем, саҳар мехезем, як ҷоя мехӯремаш». Қатъи золимо чӣ бигӯ, охи худаш тоқа ду нафар зуруш нараса. Бечора ба тақдир тан дод. Рафтан, дроз кашида рафта, хоб карданд. Моргазидара хоб мебара, гушнара не. Охи, мега, пас бихифтанд он шабу бархостанд, бомдодон хешро оростанд, ҳар яке бар нияте такбир кард. Бомдодон хешро оростанд, рӯй шустанду даҳону, ҳар яке дошт андар вирд роҳу маслаке. Саҳар хестанд, ҳар кас ба ҳамун тариқаи худаш ибодат кард. И яҳудиё ибодат шу ҳами яки тарафи ҳамун стена плаче доранд ку дар Байтулмуқаддас, рӯшро ҳамусу мекунанду як чанд оят ҳамита ҷимида ҷимида мехонанд. Насронӣ ҳам як панҷа об ҳам рӯша назад, ҳам як крест кашиду омад, да сари дастархон шишт. Ин мусалмон автобара гирифт, рафт, тоҳрат кард, як 10-15 дақиқа гашт, омад, гуфта: «На, бача, биё бихӯрем». Гуфт: «Ҳоли ман нав тайёрӣ дидам, ибодата, ибодати ман нав сар мешавад». Ҷои намоза партов, дар намоз истод, як 10-15 дақиқаи дига намоз хонд. Ино ба тааҷҷуб нигаҳ доранд, ки аҷаб ибодате доштияниё, иш камаш гишна, як суткаш шумо беқарор шидем дар як шаб, ита ба ҳазурай. Вақте халос кард, омад чишт. Он яке гуфто, ки ҳар кас хоби хеш, он чӣ дид ӯ душ, гӯ овар ба пеш. Ҳар ки хобаш беҳтар, инро ӯ хӯрад, қисми ҳар мафзулро афзал барад. Ҷуҳуд пешниҳод кард, бачаҳо гуфт: яъне як порсай шиками як тамона сер мекунад. Биёе, гуфт, ҳами пишакхир кардана ҳар кас хобша нақл куна. Касе хобаш хоби раҳмонӣ боша, хоби беҳтар боша, ай шири модараш ҳалол ами ҳавлора бихӯрад. Пас ҷуҳуд овард он чӣ дида буд, то куҷо шаб рӯҳи ӯ гардида буд. Дидае, ки чӣ хел чобуки чақонани хона сӯхтаво. Даррав инициативара дар дасташ гирифта, худаш сар кард. Гуфт: дар шаб Мусиам омад ба пеш. Шав, гуфт, ҳазрати Мусо алайҳиссалома хоб дидам. Гурба бинад думба андар хоби хеш. Аз пайи Мусо шудам то кӯҳи Тур, ҳар се гум гаштем зон ишроқи нур. Мегӯяд, ҳазрати Исо ҳазрати Мусо даст ма гирифт, кӯҳи Тур бурд. То саҳар ман, Мусо алайҳиссалому кӯҳи Тур дар зери ишроқи нури Парвардигор будем, дар ибодат будем. Шумо айгиҷои тариқ хобам мебинед? Насронӣ гуфт: ҷура, гапат халос шид, морам гап занем охи. Баъд аз он тарсо даромад дар сухан, дар сухун, ки Масеҳам рӯ намуд андар намуд. Баъд ю мега, тарсо зимо мега пагирифт насронӣ. Гуфт: ман шаб ҳазрати Исои Масеҳа дар хобам дидам, Исое ки зинда ҳай. Ман шидам бо ӯ ба чорум осмон, маскану маъвои хуршеди ҷаҳон. Ҳазрат даст ма гирифт, осмонум бировард. То саҳара малоикаҳо очрат истода зиёрат мукардагиянд. Охи, хоби та ҳазрати Мусо бузург ай, не ки хоби заминӣ ай. Кӯҳи Тур макони муқаддас ай, не ки дар замин ай. Ҳамин процесса ман дар осмон дидагиям. Байни хоби ману хоби ту хеле фарқ ай, дараҷаи ман баландтар ай, ҳавло ҳаққи ман ай. Ай мусулмон хапай. Ба гуфтан: ҳазрат, худат хоб надидӣ? Пас мусалмон гуфт: ай ёрони ман, пешам омад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам, султони ман. Гуфт: ман хоб дидам, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мисли моҳи шаби 14 дар хобам омад. Мо мусалмонҳо дар хоб дурӯғ намегем. Гуфт: ҳар касе ҳазрата дар хоб дида, гӯё дар бедориш дидагиай. Пас маро гуфт он яке бар Тур тохт, бо калими ҳақ нарди ишқ бохт. Он дигарро Исии соҳибқирон бурд бар фарқи чаҳорум осмон. Хонат пари гандам. Гуфт: э Хонаобод, ту дарак дорӣ, надорӣ? Ӯ як рафиқат ҳамроҳи ҳазрати Мусо дар кӯҳи Тур ибодат дора. Охи, ӯ яташ осмонда қатъи ҳазрати Исо малоикаҳо зиёратш кардестиянд. Хез, э пасмондаи дида зарар, бори он ҳалвои яхниро бихӯр. О Хунообод, ту рӯзадорӣ, ифтор барои тура ибодатай. Ӯ мардакҳо дар ибодат ғарқе ҳастанд, ки дар қиссаи и хӯрок нестанд. Бихи, ақаллан ту як чи бихӯр, шикамта сер кӯ. Ай салими гули во пасмондаҳин, барҷаҳу бар косаи ҳалво нишин. И вақте и гапа гуфт, саросима паридан хестан, болои тоқча дар даст коса мегиранд, ки холӣ буд. Ҳазрат лесидаи шарита зада то заки хишрӯ мондагӣ. Пас варо гуфтанд он гаҳ: ай аҷаб! Ҳайрон шиданда. Пас варо гуфтанд он гаҳ: ай аҷиб, ту чӣ хел мега ба як хоб ҳаққи моро хӯрдӣ? О, ту ай мо намепурсӣ? Мо дар онҷо ҳақдор будем. Гуфт: чун фармуд он шоҳи мутоъ, ман киям, то ки намоям имтиноъ? Хонасӯхтаҳо гуфт: вақте ки пайғамбари маҳбуб саллаллоҳу алайҳи васаллам амр мекунад, ман саги гиҷом, ки гапша гӯш намекунам? Ба Худо қасам, агар мегуфт: ҷон та фидо ку, ҷон ман фидо мекардам. Оле ку гишна будам, ҳалвои ширин буд. То ҷуҳуд аз амри Мусо сар кашӣ, гар бихона дар хушӣ ё нохушӣ. Шумо, гуфт, яҳудиҳо тамоми ҷиноётуна ба номи ҳазрати Мусо списать мекунед. Агар ҳазрати Мусо амрат кунад, иҷро намекунӣ. Ту масеҳӣ, ҳеҷ аз амри Масеҳ сартавонӣ кард дар хайри қавӣ. Шумо насрониҳо ҳазрати Исоро, наъузубилло, Худо меге. Агар билфарзи ҳазрати Исо фармона дод, иҷро намекунӣ. Ман зи фахри анбиё сар чун кашам? Хӯрдаам ҳалвову ин дам сархушам. Ман чӣ хел аз фахри пайғамбаро вақте фармону мета, ки бихе, бихе, саркашӣ мекардам. Аки ин ҳазрат ҳамун оромишу ба ҳазур тоҳорат карданашу ба ҳазур намоз хонданашу ҳисоби ҳамин будаст. Охи, пайғамбари Худо таъкид кардааст, мега: إذا حضر العشاء والعشاء فابدءوا بالعشاء. Агар ҳамин таоми шом бо намоз дар як вақт биёянд, аввал камтар таом бихӯред, нафстона ором кунед, ки дар вақти намоз ёди ҳамун таом накунед. Пасваро гуфтан: валлоҳ, хоби рост ту бидидӣ, вин беҳасад хоби мост. Ба Худо қасам, гуфтан, ҳамин хоби ҳақа худа дидай. Ҷуҳуд гуфт, ки ман рӯма сиёҳ кардам барои як коса ҳалво. На Мусоро дидам, на киҳи тура дидам. Ин хонасӯхтаи насронӣ бо айман гузарон, ин дурӯға гирифт, бо дурӯғи осмониш кард. Ҳамин хоби ҳақиқира, хоби фоиданока ту дидӣ. Ака, ғараз аз ҳалвову ӯ нон, бачаҳо, ин ҳалвову нони дунявӣ нестай. Ғараз и аст, ки мо мусалмоно медонем, ки пайғамбари мо бузургтарини пайғамбароҳай, азизи Аллоҳай, ҳабиби Аллоҳай, шафоатша Худои таоло қабул мекунад, то ба ҳадде ки фардо, рӯзи қиёмат, вақте ки ҳазрат пешонии муборака дар замин мемонаву пеши Худованд илтиҷо мекунаву Худованда ҳамду санову ситоиш мекунад, мега: يا حبيبي سل تعط، يا حبيبي ارفع رأسك. Ай ҳабиби ман, сарта бардор. سل تعط واشفع تشفع. Ҳар чизе мепурсӣ, ҳар чизе талаб дорӣ, бикӯ. Касера мехоҳӣ талаби шафоатша, ман шафоаташ мекунам. Ва дар ҳамин мавриди муҳим ҳазрат сарша мебардорав, мега: أمتي يا ربي. Парвардигоро, шафоати уммата аз ту талаб дорам. Ина мо медонем, аммо медонем, ки ҳазрат гуфтааст, ки касера фардо, рӯзи қиёмат, хасмаш намозай, хасмаш рӯзаи моҳи шарифи Рамазонай, хасмаш закотай, яъне намоз нахондааст, рӯза нагирифтааст, закоти молша напардохтааст, умеди шафоат накунад, ки ман безорум аз ӯ, барои ман икари уммат қабул нестай, дар корум нестай. Ба ҳамон хотир саъй мекунем, ки тӯшаи охират дошта бошем. Аллоҳу акбар! Худо кунад, ки саллаллоҳу алайҳи васаллам дар умқи ҷонмон ҷой деҳ. Худованду, ғайрату ҳамияту ҳимматмон бите, ки фарзандоро аз хурдӣ бо Худову пайғамбар ошно бисозем, то баъди сари худ фарзанду набираҳои муъмину мусалмон дошта бошем ва ба боди фаромӯшӣ супорида нашавем. Парвардигоро, ба хотири он ки имрӯз, алҳамдулилло, дар иҷа садои тиловати Қуръон буд, амр ба маъруфу наҳй аз мункар буд, нони хайр аз барои мусалмонон пешниҳод шуда буд, суолу ҷавобҳо буд, Парвардигоро, баракоти хешро ҳаргиз аз ин макону манзил мунқатеъ нагардон. Оқибати умурмона ба хайр анҷом деҳ. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين برحمتك.